ҳикматло абдурахмонов дар кори деҳқонӣ махсусан бо парварии таҷрибаи зиёд аз бар намуда дар замини дар ихтиёр дошта навъҳои гуногуни шафтолиро дастрас намуда парвариш менамояд ки имрӯз ҳосилдеҳ гардидаанд. бояд гуфт ки ин роҳбари хоҷагии деҳқонӣ ин шабрӯз бо аҳли пайвандон ва саҳмдорон ба ҷамъоварию содироти меваи шаҳрдори шафтолу машғул ҳастанд. аз ҷӯи маълумот хоҷагии мазкур дорои 2 гектар замин буда дар масоҳати 1 гектар парвариши навъҳои гуногуни ноҳалони шафтолиро ба роҳ мондаю дар 1 гектари боқимонда дигар намуди зироатро кишту парвариш менамоянд. ба гуфтаи хоҷагидор ин мавсим барои онҳо соли хуб омад, зеро онҳо аллакай қисме аз меваҳои пухтарасидаро ҷамъоварӣ кардаю ба бозорҳои ҳудуди ноҳия вилоят ва берун аз он бароварда даромади хуб ба даст овардаанд. дар ҷамоати деҳоти деҳқонобод 288 гектар боғ вуҷуд дорад. аз он ҷумла 30 гектар шафтолубоғ, ангурбоғ 26 гектар, зардолубоғ 50 гектар, анор 50 гектар ва дигар намуди боғҳо вуҷуд дорад. тибқи нақшаи дурнамо 50 тонн шафтолу зардолу содирот мекунем, аз он ҷумла дар ҳудуди ҷумҳурии вилоят. маврид ба зикр аст ки дар ҳудуди ҷамоат қисме аз хоҷагидорон ба парваришу истеҳсоли меваи ангур машғул буда аз ин ҳисоб рӯзгори хешро пеш мебаранд. хоҷагии деҳқонии баракати саҳар яке аз хоҷагиҳои ангурпарвари ҷамоати деҳоти деҳқонободи ноҳияи дӯстӣ ба ҳисоб рафта саҳмдорони он таҷрибаи бои нигоҳубини ток ва парвариши ангурро соҳибанд. масоҳати умумии токзори ин хоҷагӣ 2.5 гектарро ташкил дода навъҳои ҳусайнӣ, шоҳона, кишмиш, тойфӣ, сиёҳдона ва дигар намудҳои ангур парвариш карда мешавад. дар ҳудуди ҷамоат 26 гектар ток ангур вуҷуд дорад. аз он ҷумла 20 гектар ҳосилтеҳ, 6 гектар навбунёд вуҷуд дорад. чуноне ки мебинем дар хоҷагии деҳқонӣ баракати саҳар хоҷагидорон кӯшиш мекунанд ки ҳосили парваришаи худашонро беталаф бенуқсон ҷамъоварӣ карда дар бозори ҳудуди ноҳия вилоят ҷумҳурӣ ба фурӯш бароранд, инчунин берун аз ҷумҳурӣ содирот намоянд. маврид ба ёдоварист ки хоҷагидорону деҳқонони ҳудуди ҷамоат таҷрибаи бои кори деҳқонӣ дошта дар интихоб ва парвариши ниҳолони серҳосили мевадиҳанда муваффақ гаштаанд. маҳз таҷрибаи зиёди кори боғдории онҳо аст ки ҳамасола ҳосили хуби мева ба даст оварда ба ин восита дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми арзанда мегузоранд.